Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. панҷум рақами рейтинги вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев эълон карда гуфт ки чемпионро интизор шудан намехоҳад ва муҳориба зидди дигар довталабон гузаронидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. рӯзи 29 июн турнири UFC 303 ман тайёрам бо ҷангваре ки маро ба муҳорибаи унвонӣ наздик мекунад муҳориба гузаронам. дар вақте ки чемпион ба ҳар гуна кишварҳо сафар карда камарбандҳои худро нишон дода истодааст, ба ҷои оне ки ӯро ҳимоя кунад, ман метавонам ки 2 маротиба ҷангида 2 дигар довталабон барои камарбандро шикаст диҳам, навиштааст Евлоев. ва дар ин суханҳои Мавсар рақиби пешинаи ӯ Диего Лопес ҷавоб дода чунин суханҳо гуфт: ман аллакай аз Дана Вайт хоҳиш кардам ки реванши маро бо Мавсар Евлоев дар ҳафтаи муҳорибаҳои байналмилалӣ ташкил кунад. баъди оне ки ман Мавсарро фавран шикаст медиҳам, ман ба Испания барои шикаст додани Топурия сафар мекунам, гуфтааст Лопес. тобовӣ ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки муҳорибаи ӯ зидди Конор Макгрегор муҳорибаи хеле калон хоҳад шуд. ин аз ҳама муҳорибаи беҳтарин дар 5 соли охир мешавад. аз ҳама муҳорибаи калон аз замони муҳорибаи Ҳабиб ва Конор. ман гуфтанӣ нестам ки рақиби Макгрегор ба монанди Ҳабиб зур аст, чунки Ҳабиб беҳтарин варзишгари мусалмон дар сайёра аст. аммо рӯзи 3 июн шумо бозгашти бузургтарин ситораи ММА дар таърихро мебинед. шояд ки ман Конорро чунон даҳшатовар шикаст медиҳам ки шумо дигар Макгрегорро дар октагон намебинед, гуфтааст Чендлер. дӯстон, фикр мекунам ки аз муҳорибаи Холлоуэй ва Гейҷи муҳорибаи зуртар нишон додан душвор аст, аммо ба ҳар ҳол умедвор мешавем ки Чендлер дар суханҳои худ меистад. ногуфта намонад ки муҳориба байни Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер шаби 29 ба 30 июн дар турнири UFC 303 баргузор мегардад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера гуфт ки дар вақти муҳориба, аниқтараш дар охири муҳориба, вақте ки ӯ гардани Арман Царукянро ба усул гирифт, Арман беҳуш шуд ва Оливера ин чизро фаҳмида забон нишон дод. ӯ фикр кард ки ғолиб шуд, чунки рақиб беҳуш буд. ва дӯстон, ин суханҳои Чарлз Оливера шояд ки ба монанди баҳона бошад, лекин дар ҳақиқат чунин лаҳза буд ва ба назар чунин мерасид гӯё ки Арман беҳуш шуд, чунки ӯдастони худро озод карда беҳаракат монд. биёед ҳамон лаҳзаро якҷоя тамошо мекунем. дӯстон, ба фикри шумо Арман дар ҳақиқат якчанд сония беҳуш шуд ё не? чунки чунин корҳо дар вақти усул дар ҳақиқат рух медиҳанд, вақте ки ҷангвар беҳуш мешавад, аммо баъди якчанд сония боз ба худ меояд. фикрҳои худро метавонед дар комментаре нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.